ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги имрӯзаи мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб бутан, сеҳат ҳастедон. духтаро, инҷа ман озвучка карда истодам. Видеома ман гап задагӣ будаму, но кӯдако овози бисёр бароварданд. вақти монтаж ба замитка кардаму, гуфтам биё овозаша гираму ҳамто озвучка кунам, ки овози кӯдако кати нороҳат накунам. Гуфта озвучка карда истодам. духтаро, инҷа ман самбуса пухтани ҳозир, самбусаи варақин ҳозир хамираша мекунаму баъди холодильник барован кардан камтарак то холодильник ба меистад ки начинкаша тайёр мекунам. Мана якчанда самбусаи аллакай бастам, лекин духтарчам беҳад инҷиқӣ кардоста. ҳозир рафта ва хоб равонаму баъд мондагиша кунам да набошад намемонад вай. инҷа кисточки вай кардагима сливочное масло кардам вай ба хамирга ҳамон кати тухмчак дошам болашба. Так, ҳозир седоноя мерезам ай булошкамакаку. баъд мерам духтарчама хоб меравонам ки набошад намемонад ва духтар мана кор кунӣ. баъд мондагиашо омада мебандам ба домоша. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا. دخترو سمبوسا تayyor شدن. ҳозир оста-оста вай ба чинаму як партия дигараша бомонам. духтарчама хобондам ваяшам аллакай то ин пухт ки ваяша баста гирифтам мондагиёша. ҳозир бо як партия дигар пухта мегирам. шаварам как раз ҳозир бояд кор равам. якта чой гарм мемонам, корба гузор мекунам. дальше уже уборкаҳои хона, кори хона. вот такая красота. ҳозир камтар хунук шавад. баъд вай хамираш регина вай сливочное масло ман кардаги хамираш ба беҳад резаноки назуктару мешад. ҳозир камтар хунук шавад, баъд нишон медиҳам. Так, все. Убираем. Ман духтаро самбусаи хамираш резаноки беҳад назамадаги. духтаро, инҷа цветная капуста, брокколи и каду. ҳозир тиквая реза карда хуша карда инавкати не майда мекунам. мана ин зи пакетива гиром мемонам порционно. дар як пакет якта порция мешад да барои шурбоча. духтарчам бо самия не делай. майдача нельзя. Не пешама бозка дашитасе. духтарчам так тута гирифтам. чай фикрам ки се вай мешад, се пакетик мешад да. аз якти дига мегирам. вот так вот. кадуи нимаша реза мекунаму барои заморозит карда монданаш. бо нима дигараша мумкин ки ҳозир ако намедонам метавонам наметавонам мекарда. духтарчам хоб нарафта соли может ки камтар дертар мекунам. хеле вай мегӯяд ки чуду тиквинни ам хеле мехоҳам кунам да. но хамирин дина кадагидам ман бо имрӯзам хамирин бо самбуса пухтаги не знаю мекунам менем, но агар имрӯз накунам то пагоҳ мекунам. духтаро, инҷа ман посилкама овардам аз почта. ман доставка то хона заказ кардаги будаму ҳамин посилкама то биёрам, но наовардам. ду бор по 200 рублей гирифтам, но всё-таки ман рафта худам гирифта овардам ин ваяма. як бор заказ кардам наомад, бо як бор дига заказ кардам. бо ин дафъаш мумкин биёрад гуфта, барои ки кӯдако ки рафтан камтар қиинтар. шаварам выходноишон практически нест аста. хай ман рафта омадам ҳозир гирифтам. инҷа якта пиджаки розовый хуш духта додаги ман ба дизайнда дугонам. ҳозир ман мепӯшаму мебинам. бо ба ғайр аз ин бо дигар чизошам ҳаст. уже я не помню чио заказ кардаги будам, но 3-4 чиз заказ кардаги дам. ҳамаш духта равон кард. сейчас откроем и нишон медиҳам. Это для меня. Так, я посниму сейчас. Духтаро,
Что когда упаковка, я когда отправила. Ленточка нужна. Ин пиджака ман чанд хаждат кардам мухтаро. Какая красота. Ангашет, смотрите. Сейчас примерю. Духтаро, костюм просто идеально шишт. Красиво, очень красиво. Альбо атагаш эгон футболкой сафет кати. Бухшитар будет смотреться. Она инеш хель сиреневый курточка духтаро, штабельный. Дороза как осенча уж дороз. Альбо адуртар нишон метем. Инеш амто обычная двойка. Нам хель. Все очень четко, аккуратно, красиво. На индухтара бентанч хай что зряш бакна хай либосом ба прическом тыры намадасу, но бахарол прическом ба нигоҳ накунтан куртача лекин хушрема махол моҳама камтарак порядок оварда ин куртача пушам хушра мешад. Аз ин тортик заказ кардам духтаро, Наполеон будас домашний аз вкусвил. Духтаро, баъди як чанд рӯз аллакай конкурсимон ба охир мерасад. Мо конкурсба чалаи тилло, гӯшвори тилло, набор кастрюлё мондагӣ, намазник, пилисос, бо чи набори посудоҳои хушро мондагӣ духтаро. Касоне ки иштирок кардан мехоҳедон, ҳамин номери ватсапи ман. Агар ки касоне ки хоҳедон кор кардан дар компанияи Faberlic ҳар 21 рӯз маоши хуб гирифтан, мана номери ман ин худам лично шумо ҷавоб метиҳам, худам мефаҳмонам кора, ҳамаша подробна информатсияи равон мекунам. Ягон ҷои қини надорад кор духтаро. Кай вақти холигитон шумо ёфтед, кай хонатона короша кардед, мисол кӯдакотон нигоҳ кардед, ҳамин вақти холигитон камтарак монадагар баъд метавонед ки ватсапа дар омада қати мо ҳамсоҳбат шуда кора аз худ карда тонитон. Да, ягон хел шумо саргардон шуда кӯча ба кӯча гаштан ё ки кора нафаҳмидан хеле чизош нест. Хай ҳаз духтаркое ки ман аз удаш набромадам мегӯянд ва ё ба сабру тоқат нарасидаги аст, может быть ки аз худ кунанд ҳамин кора. Ин кор ба нест ягон одаме ки пешравӣ накунад. Просто одаме ҳаст ки саросимаи сабру тоқаташ нест ку ман натавонистам мегӯяд сразу мепартод мерад. Моям просто так пешрафтагӣ не духтаро, по щелчку ҳам хел тез пешрафтагӣ мо не оста оста фаҳмида ғалати хеста мана баъд ҳамин рӯза ба омадагӣ худо ба ҳазор бор шукр ки мана ҳоло дар 2 сол наштаст дар ин компания кор мекунам. Аллакай командаи ман чӣ қадар маоши хуб мегирад. ҳозир ман видеои тахминаҷона мемонам духтаро. Нишон додагӣ аст дар видео чӣ мондагӣ астем мо. Ин розыгрышба метавонед ки шумо қадимо ҳамкорӣ карда духтаро компанияи Faberlic ва бе ягон чихикум тарсувам метавонед ки номнавис шавитон. Чӣ қадар ҳамкории беҳтарин пайдо мекунтон. ватсап кади духтаро, просто ватсапа вақти холиктон ёфта кори хонатон баъди шудан, баъди кӯдакотон нигоҳ кардан, мисол метавонед ки кам вақти холигитон дар омада ватсап кади мо кади суҳбат карда коро ёд гирифтон. Чӣ қадар кори беҳтарин. Ягон ҷо ба фикр мекунам ки хеле кор нест ки чтобы маҳсулоташ качественный бошад, сифаташ баланд бошад, нарху навор дастрас бошад. И плюс бар замин ҳар 21 рӯз маоши калонтия духтаро. Представляете, да? Чӣ кори мо беҳтарин аст. Ман кай вақти холигӣ пайдо кардам, баъд медарам командам кати суҳбат карда, кор карда, ҳаматарафа ҳаракат мекунем. Ҳозир ки командаи ман калон аст, вақти ман камтар зиёдтар сарф мешавад. ҳастан духтарако ки нав ба кор мебиёнд ва мо рӯздароз маҷбур намекунем ки интернет ба даромада шидан. Вақтҳои холигишона камтарак сарф мекунам. Халос духтаро. номери ватсапи ман метавонед ки барои кор дар компанияи Faberlic нависитон. Ман худам қати шумо суҳбат мекунам духтаро. Худам маълумот равон мекунам, худам савол ҷавоб мекунам қатитон. ҳамаша мефаҳмонам. Баъд вақте ки шумо махқул шуд номнавис мекунам. ҳар 21 рӯз маоши баланд ба баромадан ба шумоям ҳаракат мекунам, ёрдам медиҳам духтаро. Салом алейкум мардум, ман Тахмина Али, старший директори компания Faberlic бо якчанд директорони муҳтарами компания барои шумо розыгрыш монем ва дар ин розыгрышамон барои шумо мо гӯшвораи тилло, телевизор, ангуштарини тилло, пилисос ва ғайра туҳфаҳо мондем. Инчунин боз компания Faberlic барои вип консултантҳои худаш яке аз туҳфаҳои беҳтарин прогенератор ҳадия мекунад дар нархи 10 дирам, ки нархи асосии вай ай 3000 сомон боло аст. Ва инчунин мо боз ҳар яки директорон дар командаҳои худамон танҳо туҳфа мондаем, яъне ки розыгрышҳои отдельни. Агар ту хоҳӣ дар хона нишаста ҳамсоҳиби маоши худ шуда ва ҳам инчунин туҳфаҳоро бурд намоӣ, пас марҳамат кун, худи ҳозир дар номерҳои рӯи экран буда навис, мо туро интизорем.